салом алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. дар рӯи экран Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ-ро дидесед. Иди шакал зидди дини ислом барои сабур истанд. Мошенника. Рожаи Муҳаммад ТВ-ро нигоҳ кунед. ира худо задагие. Рожаро нигоҳ кунед, маълум аст ки мошенника. ай Муҳаммади бо Садриддин ягон чи лаънати камӣ надорад. рафтори иқбола кардесай. Барои сабур дисай. Зидди дини ислом, зидди миллати тоҷик. ҳамон бародарое ки билет мехарен, як фикр кунем, номи Муҳаммад изди васака иса паданалад. мардам, мо алҳамдулиллоҳ мусулмон ҳастем, аз худо битарсем. пулои шуморо миллион кадар падари ҳаромаш дар роҳе кисай, дар телеграма як минута голос роҳӣ мекунад ки картои маро маҳкам кисай, ман бозимак заронда наметавонам. И автоматически ӯ далит мекунад. Исоқов Аюб, ман аз алатои корона 50,000 гирифтам, уже 80,000 шида. ин лаънатӣ намефаҳмад. имрӯз мо эфир даем, ҳамватонони азиз. ин мина барои ду шакал, Муҳаммад ТВ ва Беха ТВ. мошенника. боваршон накунед дӯстони азиз. билет нахарен. аммо 1000 сӯме ки мехарен, модар дар роҳе ки дар моҳи шарифи Рамазон 1 килоа гӯштак бигирад, як угли хона, як бридаша дар даҳанаш бимонавад, дуотон битад. худо наметарсем шумо? ин лаънатиҳо зидди дини ислом барои сабур дистанд. дар ислом қимор ҳаром аст. рожаро бо мегум, нигоҳ кунед, ира худо задагӣ аст. дӯстон, ватсапи 91236 дига кор намекунад, намедонам, дуромада намешава, ҳозир ба номи дига касай. 2 мошит пули мегафони Тоҷикистон наспоридам, ба фикрам савдош кардам. главни ватсапи мо дар рӯи экран. имрӯз мо эфир даем, ватанони азиз. зидди иди шакал. мо то охира мерем.